Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо бурда соқу саломат ва меорад. Мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародаро. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон ва дастрас пешкаш мекунам. Пеш аз видео сар кардан, бародаро, дар канал подписаться кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар таги комментария нависед. Ман ҷавоб мегӯм дар ҳамаи комментариҳои шумо. Видеоро тамошо мекунем ва лайка фаромӯш намекунем. Рафтем. Opel Astra J, соли барори 6998, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 28500 сомон. Номерош барои занг задан плюс 992 907 39 39 10. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Дар ҳолати хубе, метавонед занг занед. Opel Vectra, соли барори 6994, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 14000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 903 88 88 57. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback, соли барори 6993, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи 16500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 901 81 05 99. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Vectra, соли барори 6998, мотор 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 18500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 909 29 88 18. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback, соли барори 6992, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш бошад 15000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 911 11 95 90. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra A, соли барори 6993, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 933 36 27 37. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra, соли барори 6996, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи 16000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 988 39 01 01. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Vectra соли барори 6997, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 909 95 44 41, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг задан ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra соли барори 6998, мотори 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 19 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 58 58 34, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra соли барори 6996, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 14 500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 917 42 12 11, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Astra G соли барори 6998, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 28 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 904 55 25 58, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback соли барори 6994, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 20 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 99 03 00. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Номерои Тоҷикистонай. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Astra G соли барори 6999, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 29 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 917 05 21 83. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбеанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Vectra соли барори 6994, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 17 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 988 42 42 82, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. Opel Astra G соли барори 6000, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 26 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 880 38 15 16. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback соли барори 6993, мотор 1.4, механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 15 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 00 45 44, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Hatchback соли барори 6997, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 22 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 81 81 51, номерои Тоҷикистон. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд.